салому алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадед ба канали Аъзам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Аъзам Тағоев. Видеоролики имрӯзаи мо дӯстон дар бораи як таксист аст. Ба касе ки ин видео интересан барои тамошо мекунем ва мо бошад видеоролики имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. шаби ҷумъа аст, соат қариб 1 мешавад ва ин таксист як закасро аз аптека қабул мекунад. ин раҳ 3 километр буд ва роҳкирояш 105 рубл мешуд. давомша ай даҳаниями худи таксист хоҳем шунавид. дар мошини як духтари хелоам зебо нишаст аз ҳамон аптека. ин духтар гапзаниро он қадар дӯст намедошт ва ман ҳам нахостам ки бо ӯ гап занам. ман мехостам ки зудтар ба хонаи худам равам. вақте ки мо расидем, ин зан ба ман 5000 дод ва ман дар ҳайрат мондам ва намедонистам ки дар нисфи шаб ин сумро дар куҷо майда кунам. вақте ки ман аз ин духтар пурсидам ки ту суми майда надорӣ, ин духтар калашро ҷунбонда не гуфт. ва ин таксист бо овози ором ба ин духтар гуфт: чаро ту ба ман барвақт нагуфтӣ ки ту 5000 дорӣ? аммо ин духтар бошад бо овози баланд ба ин мард дод мезанад ки ин проблемаи ту аст. ин духтар гуфт ки дар ягон ҷо ин сумро майда карда зачи маро деҳ ё ин ки ман ба ту умуман сум намедиҳам. ва ман дар нисфи шаб барои майда кардани ин сум баромадам ва мо бо ҳам 15 минутро гузарондем, аммо дар ягон ҷо ин сумро майда карда натавонистем. ва баъд аз чанде ин таксист 4900 сомон меёбад ва ба ин духтар медиҳад, аммо ин духтар мегӯяд ки ба ман пули дигар кас лозим нест, ба ман ровна 4895 рубл деҳ. ва боз мо бо ҳам 30 минути дигарро гузарондем, аммо суми майдаро наёфтем. ва ман дар охир суми инро ёфтам, ба ӯ додам ва ба худ гуфтам ки ман дигар ин духтарро нахоҳам дид. саҳар рӯзи одихӣ буд, ман дар хонаи истодагӣ будам, аммо ба ман занг заданд ки ин духтар аз ман шикоят кардааст ки маро аз корам пеш кунанд. аммо ӯ ҳақ аст, барои он ки ман суми майда наёфтам, ин проблемаи шахсии ман аст. лекин ӯ ҳам бояд пешакӣ ба ман мегуфт ки ман 5000 дорам. ман мехоҳам ки ин духтарро як бор бинам ва ба ӯ дарси хелоам хубе диҳам. ман аз ӯ қасос намегирам, тем боле ки ӯ духтар аст. ман барои он ӯро ғам медиҳам ки ӯ дишаб хуни маро хӯрд. ман хелоам фикр кардам ва фаҳмидам ки дар ҳамон аптек ин духтар дар як ҳафта 2 рӯз кор мекунад. ва ман ба ин аптека рафтам, аз он ҷо як аскарбинка харидам. ин аскарбинка 20 рублу 13 копек буд ва ман ба ӯ 5000 додам, аммо ин духтар ба ман ҳамаи сумро то копекаш гардонда дод. ман ба ин қарор намеистам. ман мехоҳам ки чизеро ки ман он шаб ҳис кардам, ин духтар ҳам бояд ки ҳис кунад. боз пагоҳ ман ба он ҷо рафтам, боз як аскарбинкаи дигар гирифтам, аммо ин карат 1000 рубл додам. ин духтар ба ман гуфт: ту чӣ ин корҳоро барқасд мекунӣ? ман ба ӯ гуфтам не, аммо оҳиста оҳиста ин гапҳо ба ҷанг табдил ёфт. ва баъд ин он отказ кард ки барои ман хизмат кунад ва ба ман дору надод. ва баъд ман ба началники ӯ занг задам ва гуфтам ки ин духтар ба ман хизмат намекунад ва ба ман дору доданӣ нест ва ин духтарро аз кораш пеш карданд. барои ҳамин одам вақте ки бояд бой шавад, худашро баланд нагирад. ӯ бой аст ё ин ки камбағал, ӯ бояд ки одам бошад. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи ман ба анҷом расид дӯстон. боварӣ дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.